Мо китоба чапана хондем. Ба фикри ми таланти навае ки ҳозир кушода шуд. Як бор дига мехоҳам, бародаро, кӯтоҳ як саволда ҷавоб бутам. Барои Англия омадам, ягон миёнарав, ягон ширкатҳое ки шуморо кӯмак мекуна, вообще дар умум ба ивази кӯмакшон ай шумо 1000 доллар, 10 000 доллар, мақсад ихел сумо талаб мекунанд, накунен. Ихел гап дар ягон ҷо нестай. Агар ки худтон самостоятельно, мисол, аз ҳудаи ами кор набароен, метавонем ба ширкати Райс Виза муроҷиат кунен, дастрас ба шумо метавонанд кӯмак кунанд. Ссылкаи телеграм каналшон дар описанияи видео ҳаста ва номерошон дар болои экран. Ва агар ки шумо дар Англия омаданда ё ин ки ба дигар кишварҳо рафтанда билет лозим бошад, шумо метавонед ки ба авиакассаи Инсоф муроҷиат кунед бо дили пур. Як саволи оддӣ ай тамошобин ба миён меояд, ки чӣ ба ма бояд именно ба авиакассаи Инсоф муроҷиат кунам? Ҳар як чизе ки бо одамо тавсия метӣ, бояд аз дигар чиза выгодно бошад, ки тавсия бутӣ. Правильно? Правильно. Ширкати Инсоф авиакасса, якумуш, ки шумо метавонед ба боварӣ муроҷиат кунед, а дуюмаш, ки аз дигар авиакассаҳо 1000, 2000 рубл арзонай. Як челлендж мегзаронем: шумо билета харен, аз дигар ҷо агар билети худтона арзон ёфтен аз дигар авиакассаҳо, чем аз авиакассаи Инсоф, мада нависен, 1000 рубли дигара ман нигоҳ мекунам, назорат мекунам, ки авиакасса ба шумо баргардона. Челленҷа запустить мекунем. Рафтем. Инсоф авиакасса, номерош дар болои экрани шумо. Ҳамада салому алайкум, бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Шарипов. Имрӯз тамошо мекунем бо як қисми дигари малыш Педрора, яъне ки шахсе ки дар шоу Талант меояд ва ҳамаро девона мекуна, мерава. Ва дар выпуске ки имрӯз мо ҳамроҳи шумо тамошо мекунем, ӯ худша ҳамчун одами нишон дода ки таланти аз ҳама тез метонистагӣ хонд. Чӣ хеле аз ҳама одамира ҳама хеле нишон додаистае, ки таланте дорад, ки аз ҳамада тез хонда метавонад дар ҷаҳон, яъне ки чени ягон кас хонда наметавонад ин қадар тез. Ва тамошо мекунем, ки ӯ чӣ гуна тез мехонад. Next. Салому алайкум. Hi. Номи ту чие? Абенизер. Эбенизер. Обе и дофар уже номаш иваз Ман шуда. дидем, ки шумо Эбенизер. ҳозир чӣ кардем. Шумо хеле ҷолибем. Ман Абенизерам, тезхон. I'm the fastest. Ман аз ҳама одаме тез мехондагӣ дар ҷаҳонам. Ай киҷо тира фаҳмидӣ? Чӣ хел ба ин хулоса омадӣ? Ман метавонам, ки 1679 саҳифаро дар як китоб Within дар 2 сония бихонам. Оҳо, бест. Яъне ки тира чӣ хел кардӣ? Ман тамом Это вообще мекунам хондани нереально. китоберо, ки дар ӯ 1679 саҳифаи, танҳо дар 2 сония. Қадар саҳифара варақ задан да успеть намекунӣ, майли хондан. Просто варақ задан да як бор тасаввур кунем, қадар саҳифара монем, варақ бизанем. Бале, дар 2 сония, бале. Аз ҳамин хотир ман худма ном гузоштам аз ҳама одами тезхон дар ҷаҳон. Fastest reader in the 1679 Агар ки мо саҳифа. китобҳои рекорди Гиннеса дар Гугл букшоем, бинем, дар уже дида мешавад, ки аз ҳама одами тезхон Дар ду 83 сония. саҳифа танҳо хонд дар як дақиқа. Агар ки ту ин корро карда бутонӣ, маҷбуранд, ки китоби рекордҳои Гиннеса обновить кунанд. Бале, ӯ қатима ози вохӯрдагӣ нестам. Мумкин ин сабабе, ки ман таланти хемо ҳоло ҳеҷ каса нишон дагӣ нест. Правильно, дар рекорд Ира ман танҳо барои ишқ, дар як минут ишқи худам нисбати 82 хондан. саҳифа. Яъне ки А шумо танҳо дӯст медоред хондана? Бале. Ман як савол метавонам: ту медонӣ, ки 2 сония чия? И як ва ду. Бале. Прикинь, яъне ки шахсе ки рекорд гирифтагия, 82 саҳифа дар як дақиқа хондагия. Ну это уже конкретно интересная, хеле ҳам қинай, но уже реальный хондагия, ки рекордш додиям. Як бор дига, чанд қадар успеть мекунӣ бихонӣ? 1679 саҳифа. Як ҳазору. Биё, корро сар мекунем. Чӣ қадар саҳифа имрӯз ту хонданӣ? Хуб, имрӯз ман китоб дорам дар бораи сохтани контент. Ман ира мехонам вақте ки шумо ҳатто успеть намекунед, ки рӯпак бизанед. Хуб, тайёрен? Бале, тайёрем. Вақте нигоҳ кунем, рафтем. Бест, ман китоба кушом. Яъне ки ту тамоми ҳамаи китобҳоро мехонӣ дар чӣ қадар вақт? 2 сония гуфтид, а? Ё ин ки вақте ки ман рӯпак мезанам? Бале. Ама дар интересдигӣ шамая, ки бо баёд Биё, гирифта. ман рӯпак Чанд мезанам. боре ки пурсидан, чанд бора Биё, биё, ини хел мекунем. Ман Ҳазору ҳамаи ҳами китобҳоро дар як сония мехонам. 679 ҳамаи ҳами саҳифа. китобҳоро? Бале. Хуб, ман нигоҳ дорум. Ман нигоҳ дорум. Бале, давом диҳ. Тамом. И чӣ буд? Ям қадар тез буд, ки шумо нафаҳмидед. Ҳозир ман чӣ дидам? Чӣ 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 буд? Ма метавонем тари хонда. Бо аргумент чаби, ки мега ҳама қадар тез буд, ки шумо нафаҳмидед. Ну, то есть ки ты хта оправдывать када метавонӣ, хта доказать када метавонӣ. Мисол бигӯям, ман нафаҳмидам, ту чӣ хондӣ, мегӯй, барое ки ти тез буд. Чӣ паданалатӣ буд озе, ки коре ки ман дидам? И чӣ и чӣ ҳайвонӣ буд? Чӣ кор карди ту ози? Ту омадӣ, ки ту ҳамира мода нишон дидӣ? Ман просто ҳама одами тезам, ман просто тез мехонам, ман ҳама ман тез. Ту хонди, ту тез хондӣ, ки дар натиҷа ҳичро нафаҳмидӣ. Чӣ маъне дорад? И хел бигирем, ман хел хондам. Ба фикрам, ту тез мехонӣ, ти як метавонам. Ки ҳама метавонад хел хонда. Биё, гап мезанем, ки талант дар чие? Худат худта ба об де. Ну, хайш муҳим нестай, ку ман чӣ угадать кардам, ман чӣ гуфтанӣ будам, бо пауза кардам. Дар комментария бинависед. Фаҳмидам ё ин ки нафаҳмидам, главное, ки ман тез хондам. Вот аргумент. Ихе аргумент қатъи любой одама ту метавонӣ бизанӣ, любой каса метавонӣ биҷиқӣ. Якум бор гуфт, ки шумо нафаҳмидем, барое ки ман слишком тез хондам. Бояд ҳозир мегӯяд, ки муҳим нестай, ки ман ягон чиро дар хондан фаҳмида бошам, муҳим оне, ки ман хондам. По сути, хеле агар бигирем, любой каси мо метавонем хеле хонда. То есть ки ай хондагимон ҳеҷ нафаҳмем. Ки доказать мекунад, ки ту хон? Даже хита мегӯ, ки ман қа тез хондам, ки нафаҳмидам. Ҳис кардаистам, ки ту моро девона хел кардаӣ. Ҳозир ман мерам, ӯро шатакаш мекунам, барои хотире ки ту иҷо омадӣ, немхел кардӣ ва тамом. Баъдан бо ту маро гуфтаистӣ, ки типа ман нафаҳмидам, ки ту дар оҷа чӣ хондӣ. Акнун аз ҳама одами тез мехондагие, ки дар як чанд сония метавонад китобо бихонад. Ва бародаро, баъди скандал меоям пешаш журналистка. Журналистка меоя, интервю мегирад, ки мақсад тра дар ҳамин кор шайтон гуфтанд, мақсад бовар накарданд, та мехоҳанд, ки бо доказать кунанд. Интервюшо тамошо мекунем бо журналист, чӣ хеша оправдывать мекунам. Ва маълумот барои мухлисои ҷанговару бозингаро ва дӯстдорои варзиш дар умум: шумо метавонед, ки дар ин шуғли дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. Яъне чӣ хел? Агар ки ту угадать карда битонӣ, кадом дастаи ҷанговар, дастаи ҷанговар намешавад, дастаи бозингар ё ин ки ҷанговар дар бой ё ин ки дар бозии пештозаш ғолиб мешавад, ту метавонӣ дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Ссылка барои регистрация кардан дар бозӣ дар якум комментария закрепить шудагия ва ҳамчунин дар ҷо промокод ҳастае, ки ту бо ёрдами промокод метавонӣ мувофиқи пули мондагит барои бозит бо ҳам қадари дига бонус ба даст биёрӣ, то 6500 рубла. Ссылка ва промокод ҳардуш дар комментария духтагиай. Тамошо мекунем. Ман бовар накардам, аз ҳамин хотире, ки имрӯз мо дар инҷа қарор дорам ва имрӯз дар меҳмонии мо мистер Абинизер ва дар лаҳза ӯ аз ҳама одами тезмехондагӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Мистер Абинизер, хуш омадед ба барномаи мо. Ман рафтам ба ин барнома, ба ин барномаи шоу таланто, то ки нишон будам, ки ман аз ҳама одами тезмехондагӣ дар ҷаҳонам, лекин дар охир ҳамин хел шид, ки одамо фикр карданд, ки ман балаболам. Имрӯз бошам, ман мехоҳам, ки ба шумо доказать кунам. Хуб, чӣ қадар китоб ва ё ин ки саҳифа шумо хондагием? Дар хуб, дар 2 сол ман на кам аз 10 000 китоб хондагием. 10 000 китоб дар 2 сол. Ака, ҳозир ҷолибиш дар ин чие, ки чӣ хел доказать мекунам. Ҳозир моменте, ки доказать мекунад, ки прав ай, дар вақти доказать карданаш бояд таланти дига кушода мешавад. 10 000 китоб, бале. Танҳо дар як рӯз ман метавонам, ки зиёда аз 100 китоб бихонам. Ҳар рӯз 100 китоб? Бале, и танҳо дар ҳолате, ки агар ки ман ягон корда сахт банд бошам. Агар ки ман банд набошам ба ягон кор, ман метавонам, ки зиёда аз 500 китоб бихонам дар як рӯз. Хуб, нишон метен муда. Ана ин китоб. Ин китоб дастурамалай барои пеш бурдани контент, яъне ки ҳамун чизе аст, ки ма бо рафиқом машғулам. Барои чи китоби қадар майда? Ҳамин сабабе, ки ман ин китоб аз як сониядам камтар мехонам, яъне ки шумо ҳатто рӯпак занда успеть намекунед, ман мехонам дар як сония. Бале, хуб, рафтем. Шумо тайёрен? Мо тайёрем, 100%. That was Okay, I'm also Can me Тамошо кунед. Бахшиш, мистер Абенизер, чӣ хел шумо саркалапо хондем? Чӣ хел шумо китоба чапана хондем? Ба фикрам, таланти навае, ки ҳозир кушода шуд. Бародаро, фикр хатно дар комментария бинависен дар бораи долбоёб. Агар дига видео хостен, дига сериёша и да чиво коро кардага, да чиво коро дора, агар хостен, видео мекунам дар бораш. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Дофига и, короче, дофига контент дора. Хай, агар хоҳишманд бошам, ба мекунем. Одами ҷангалӣ, балерина, аз ҳамада тез мехондагӣ, репер, пипец просто.